салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. Ин навбатам мо дастандаркорони барнома омодаем то хабару гузоришҳоро аз шабакаи Баҳористон манзуратон намоем. Дар студия Алиҷон Талбаков. аввалин бозиҳои варзишии кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил аз 20 то 27 августи соли 2020 дар Қазон, пойтахти ҷумҳурии Татаристони Русия доир мегардад. Интизор меравад ки дар бозиҳо тақрибан 3500 нафар варзишгарони аз 14 то 23 сола аз 11 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Молдова, Озарбойҷон, Русия, Тоҷикистон, Туркманистон, Узбекистон ва Украина иштирок мекунанд. Кумитаи тадорукот метавонад барои ширкат дар бозиҳо дигар кишварҳоро даъват намояд ки доираи мусобиқотро васеъ хоҳанд кард. Ба барномаи мусобиқот чунин намудҳои варзиш монанди ҷудо, самбо, волейболи соҳилӣ, ҳандболи соҳилӣ, футзал, бокс, бокси тайландӣ, шоҳмот, рақси варзишӣ, шамшербозӣ, карате, варзиши сангбардорӣ, армреслинг, мас-реслинг, гӯштини озод, гӯштини юнонурумӣ, гӯштини камарбандӣ, варзиши сабук ва баскетбол дохиланд. мусобиқот аз рӯи барномаи бозиҳо дар 15 иншооти пойтахти Татаристон барпо мегардад. бозиҳои варзишии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил дар 2 сол як бор баргузор мешавад. дар соли қаблӣ варзишгарони Федератсияи миллии ушӯи ҷумҳурии Тоҷикистон дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта аз қабили чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ, ҷоми кушодаи Аврупо ширкат варзида ба гирифтани 47 медали тилло, 17 нишони нуқра ва 27 ҷоизаи биринҷӣ мушарраф шуданд. Илова бар ин барои аввалин бор ба дастпаравари федератсия муяссар шудааст то дар мусобиқоти ҷаҳонӣ унвони қаҳрамониро касб намояд. сюжаи навбатӣ идомабахшӣ ин мавзӯст. соли қаблӣ нахустин мусобиқаи расмии байналмилалӣ ба Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ дар шаҳри Санкт-Петербург гузашт. варзишгарони тоҷик зери роҳбарии Самиҷон Салоҳиддинов ширкат варзида сазовори як медали тилло ва 2 нишони нуқра гардиданд. медали тиллоро Садам Солеҳов ба даст овард. чуноне маълум шуд, дар сабқати бозии байналмилалии кӯдакони то 6 сола ҳуқуқи ширкат варзиданро пайдо карданд. ба узви мунтахаби кишвар ашхосе шомил шуданд ки барои аввалин бор қувваашонро дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. новобаста ба ин дар муқобили намояндаҳои рус ва қазоқ хуб истодагарӣ карданд. медалҳои нуқра ба Шаҳзод Ҳаитов ва Муҳаммад Тоҳиров мутааллиқ аст. ба иқрори масъули Федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ Самиҷон Салоҳиддинов ташкили сабқати байналмилалӣ дар шаҳри Санкт-Петербург ба ҳукми анъана даромадааст. соли қаблӣ ҳам намояндаҳои Тоҷикистон фаъолона ширкат варзиданд. ҳамзамон дар соли қаблӣ дар шаҳри Бостони Хуҷанд мусобиқаи Осиёи марказӣ баргузор гардид. дар сабқат ба ҷуз мунтахаби Тоҷикистон инчунин дастаҳо аз Қирғизистон ва Узбекистон даъват шуданд. дар натиҷа аксарияти зинаҳои ифтихорӣ насиби варзишгарони тоҷик гардид. аз ҷумла Элеонора Файзова, Нозанин Ҳиматова, Файзиддин Халилов ва дигарон сазовори зинаҳои ифтихорӣ гаштанд. ёдовар мешавем ки Элеонора дар мусобиқаи Осиёи марказӣ дар навъи ушу тавлу ва санда мақоми ифтихориро касб кард. мусобиқаи Осиёи марказӣ дар вилояти Сур баргузор гардид. зиёда аз 5 давлати дунё, яъне ки Узбекистон, Туркменистон, Қазоқистон ва Қирғизистон ва Тоҷикистон дар он ҷо ҳузур доштанд. яъне ки дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди ушу санда ва ушу тавлу, яъне ки Файз ва Эленоро иштирок намуд. сазовори ҷои аввал гашт. дигар дастпарвари мураббии ҷавон Нозанин Ҳиматова низ қобилияти хуби варзишӣ дорад. мавсуф дар иҷрои барномаҳои махсуси ушу ки аслан сабку усулҳои гимнастикӣ ва акробатика ба кор бурда мешавад, ҳунару истеъдоди нотакрор дорад. ба гуфти мураббӣ Маълум Сафаров, Нозанин ҳам қодир аст то дар сабқати бурунмарзӣ ки майдони нангу номус аст, аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузорад. соли қаблӣ вай дар чандин мусобиқаҳои хурду калон ширкат варзид. албатта сабқати хотирмону фаромӯшнашавандааш дар шаҳри Бостони Хуҷанд доир гаштааст. ба ҷуз шаҳри Душанбе фаъолияти ушу дар шаҳри Хуҷанд ҳам назаррас мебошад. ҳамин аст ки ҳамасола дар ин минтақа мусобиқаҳо доир мегардад. яке аз дастпаравари фаъоли Федератсияи ушу Мирзодалер Хушедзода мебошад. чемпионати ҷаҳон дар ҷумҳурии мардумии Чин бо иштироки беҳтарин варзишгарони сайёра баргузор шуд. Тоҷикистонро дар чорабинии бонуфус даста аз вилояти Суғд намояндагӣ кард. варзишгари тоҷик Хуршедзода Мирзодалер дар сабқати ҷаҳонӣ аз рӯи ушу тавлу ширкат варзид. чуноне маълум шуд, мавсуф барои аввалин бор ҳунарашро дар чемпионати ҷаҳон нишон додааст.
натиҷае ки ӯ манзур кард дар саҳифаи федератсияи ушӯи ҷумҳурӣ сабт хоҳад гашт. Номбурда дар соли қаблӣ ҳам чӣ дар сабқати осиёӣ ва чӣ мусобиқаи кушоди аврупоӣ ба дастовардҳои шоён ноил шуд. Соли қаблӣ мусобиқаи осиёӣ оид ба ушу санда ё худ муҳорибаи хитоӣ дар ҷумҳурии мардумии чин бо иштироки беҳтарин варзишгарони қора баргузор шуд. дар сабқати мазкур Мирзодалер Хуршедзода ҳам иштирок кард. Нагуфта намонад ки натиҷаи баланди варзишгарони тоҷик дар чемпионати ҷаҳон аз рӯи ушу тавлу ё худ гимнастикаи хитоӣ ин соҳиб шудани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ аст. ҳамчунин дар шаҳри Санкт-Петербург мусобиқаи кушоди аврупоӣ баргузор шуд. тибқи иттилои мураббии Мавлон Сафаров дар сабқати бози аврупоӣ варзишгарони ватанӣ сазовори 16 медали тилло, 10 нишони нуқра ва 13 ҷоизаи биринҷӣ гардиданд. дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз тамоми нозикҳои намуди варзиши ушу санда ва ушу тавлу хеле хуб варзишгарон омода карда истодаем ки дар ин бозиҳои олимпӣ байни наврасон сафарбар карда шаванд. дар айни замон санъати ушу дар Аврупо хело тараққӣ кард. аз ин рӯ дар ҷаҳон ташкил ва гузарондани сабқати гуногун ба миён омада иштироки ушучиёни тоҷик ҳам зиёд гашт. инҷо метавон чемпионати ҷаҳон дар хитоӣ ва мусобиқаҳои байналмилалӣ дар кишварҳои Русия ва Қирғизистонро ном гирифт ки ушучиёни мо фаъолона ширкат варзиданд. федератсияи футболи Тоҷикистон ба далели густариши бемории COVID-19 тасмим гирифт танаффуси бозиҳо миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дар қаҳрамонии кишвар ва мусобиқоти дигарро ба муҳлати номуайян дароз кунад. қаблан мусобиқот то 10 май қатъ шуда буд. ба иттилои дафтари матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамаи мусобиқаҳо ва чорабиниҳои футбол дар кишвар дар замони наздик аз сар гирифта намешаванд ва ҳамон замоне барпо мегардад ки гузарондани онҳо бехатар бошад. зимнан баъди натиҷагирии 4 даври қаҳрамонии футболи Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ дар ҷадвали мусобиқа дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Хатлони Бохтар бо 10 имтиёзӣ пешсафанд. бо назардошти таносуби тӯбҳо Истиқлол дар ҷои аввал ва Хатлон дар ҷои дуввум қарор доранд. Файзканди Восе ки 8 имтиёз гирифтааст, ҷои севумро касб намудааст. дар сафҳаи пойгаи нишонзанҳо ҳамлагари дастаи Истиқлол Манучер Ҷалилов бо 7 тӯб пешсаф аст. бозингари тими Хатлон Худоидод Узоқов бо 4 гол мақоми дуюмро ишғол кардааст. ёдовар мешавем ки тибқи маълумоти трансфермаркети олмон гаронтарин футболбози дастаи мунтахаби Тоҷикистон нимҳимоятгари бошгоҳи Локомотиви Пловдив аз Булғористон Парвизҷон Умарбоев мебошад ки арзиши қарордод бо ӯ 600 000 евро баҳогузорӣ шудааст. Алишер Ҷалилов ва Искандар Ҷалилов аз Истиқлоли Душанбе, Амирбек Ҷурабоев аз Навбаҳори Узбекистон, нимҳимоятгари бошгоҳи Мадура Юнайтеди Индонезия Нуриддин Давронов 300 000 еврои арзиш доранд. имрӯзҳо дар ҷумҳуриямон гӯштини ҷопонӣ ҷудо шакли оммавиро касб мекунад. албатта ин ҳама дар бунёд сохтани толору варзишгоҳҳо ва таваҷҷӯҳи беандозаи наврасону ҷавонон дар минтақаҳои мухталифи кишварамон маҳсуб меёбад. тафсилоти бештар дар сюжаи омода намудаамон. дар толори варзишии спитамени деҳоти дуобаи ноҳияи Варзоб маҳфили гӯштинҳои ҷудо ва миллӣ роҳандозӣ карда шудааст. толори мазкур барои ҳамаҷониба гузарондани машғулиятҳо ба талабот созгор аст. нозикиҳои гӯштинро ба наврасону ҷавонон мураббиён Ҷамшед Қурбон ва Акбаршоҳ Одинаев меомӯзонанд. қобили тазаккур аст ки гӯштини ҷудо дар шароити кунунӣ дар ҷумҳуриямон шакли оммавиро касб мекунад. албатта сухан дар мавзӯи таваҷҷӯҳи бештар доштани наврасону ҷавонон меравад ки омӯзонидани нозикиҳои он дар тамоми минтақаи мухталифи кишварамон роҳандозӣ карда шуд. гӯштини ҷудо ки намуди олимпия аст, барои варзишгар на фақат донистани сабку усулҳои хоси он кифоягӣ мекунад, балки омӯхтани дигар хусусиятҳоро низ тақозо дорад, чунки ин нави гӯштин дар баробари пешравияш ба худ қоидаи навро гирифт. аз ин рӯ омӯхтани он на фақат барои варзишгар, балки ба мураббиёну доварон низ шарт аст, чунки надонистани қоидаи пурраи гӯштин метавонад ба нофаҳмиҳо орад. ман 12 медал дорам ва ман дар мусобиқаҳои гуногун иштирок кардам. масалан дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, шаҳри Норак ва Масчоҳ ва ғайраҳо мусобиқаҳо иштирок кардаам. чуноне маълум аст, дастпарварони толори варзишии спитамени ноҳияи Варзоб то ҳол қувваашонро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта насанҷидаанд.
аммо иштироки онҳо дар сабқатҳои дохил шоистаи таҳсин аст. Масалан, дар шаҳрҳои Кӯлоб, Норак ва ноҳияи Масҷо мусобиқаи кушода баргузор гардид ва тарбиятгирандагони мураббиён Ҷамшед Қурбонов ва Акбаршоҳ Одинаев дар вазнҳои хеш соҳиби мақомҳои гуногун гардиданд. ман барои туро барои бозӣ намеоям. мехоҳам ки чемпион ҷаҳон шавам. солҳои охир дар Тоҷикистон ташкили мусобиқаҳо миёни кӯдакону наврасон ҳам вусъат ёфт. бо вуҷуди ин ҳамасола мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор мегардад ки ташкили он дар минтақаҳои мухталифи ҷумҳуриямон амалӣ меёбад. илова бар ин яке аз бандҳои барномаи маҷмӯи рушди варзиш мунтазам гузарондани мусобиқот буда дар ташаккулёбӣ тарзи ҳаёти солим ва оммавӣ гардонидани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш заминаи мусоид фароҳам меорад. ман тӯли 4 сол шудааст ки дар толори варзиши Спитамин мағз мекунам. дар 15 мусобиқа иштирок карда ва 5 медал дорам. албатта ине ки як паҳлавон ба майдони мардонагӣ рӯ мениҳад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳё бахшидани он дучанд мегардад. яъне ӯ хоҳу нохоҳ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонии ҷудо ки бархи усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи бо суръати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки наврасон дар мусобиқаҳо аз рӯи гӯштини суннатии гӯштингирӣ ҳам қувваозмоӣ карданд. мураббиёни толор дар баробари омӯзондани ин нави гӯштин инчунин шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини миллӣ омода мекунанд. аз ҷониби толори варзишии Спитамин барои такмил ва сайқал додани дараҷаи варзишгарии наврасону ҷавонон мусобиқаҳо мунтазам ташкил карда мешавад. ин тадбир ба ҳолати ҷисмонӣ ва фаҳмиши баланди майдондории эшон мусоидат карда ба мураббӣ низ имкон фароҳам меорад то дар интихоби беҳтаринҳо ҷиҳати ширкат дар сабқат иштибоҳ нанамояд. илова бар ин тарбиятгирандагони толор бо дигар мактабҳои варзишӣ дар масоили ташкили машғулиятҳои дастаҷамъӣ робитаи зич доранд. тибқи маълумоти сомонаи расмии Федератсияи байналмилалии варзишҳои обӣ, баргузории қаҳрамонии ҷаҳон оид ба варзишҳои обӣ ба соли 2022 гузаронида шуд. қаҳрамонии ҷаҳон оид ба варзишҳои обӣ ки соли 2019 дар Чин доир гашт, дар ҳисоби медалҳо бо пирӯзии мизбонон хотима ёфт. мунтахаби Чин бо касби 30 медал, 16 тилло, 11 нуқра ва 3 биринҷӣ мақоми аввалро касб намуд. мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо касби 36 медал, 15 тилло, 11 нуқра ва 10 биринҷӣ мақоми дуввумро аз они худ кард. мунтахаби Русия бо касби 30 медал мақоми севумро соҳиб шуд. Федератсияи байналмилалии варзиши сабук низ қаблан қарор қабул кард қаҳрамонии ҷаҳон ки шашум 15 августи соли оянда дар Орегони Амрико ба нақша гирифта шуда буд, соли 2022 доир мегардад. дар семоҳаи аввали соли 2020 дастпараварони муассисаи давлатии мактаби варзишӣ ба номи Богот Холови ноҳияи Деваштиш аз мусобиқаҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ ҳамагӣ 53 медал ба даст оварданд ки аз он 12 адад тилло, 23 нишони нуқра ва боқимондаро ҷоизаҳои биринҷӣ ташкил медиҳад. яке аз навъи рушдёфтаи мактаб футбол мебошад. тафсилоти бештар дар сюжеи таҳия намудаамон. дар қаламрави Тоҷикистон ҳам футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти зиёдро касб намудааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳо барои рушди ин намуди варзиш тамоми имкониятҳоро пиёда гардонидааст. аз ҷониби ҳукумати кишвар қабули барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021 ки дар тарҳи нав таҳия ва таздиқ гардидааст, метавонад дар баланд бардоштани мақоми футболи тоҷик боз ҳам нақши муассир гузорад. зеро дар доираи ин барнома муҳайё сохтани шароит барои машғул шудан ба футбол ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонидани иншоотҳои марбути соҳа, пайдо намудани истеъдодҳои нав дар байни наврасону ҷавонон, гузоштани замина барои рушди футболи касбӣ ва мукаммалгардонии фаъолияти мураббиёну доварони ин намуди варзиш дар назар дошта шудааст. дар муассисаи давлатии мактаби варзишӣ ба номи Богут Холови ноҳияи Деваштиш варзиши рақами 1 футбол низ мавҷуд аст. ин майдони сунъии замонавӣ бо дастгирии соҳибкорони ноҳия сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор ёфтааст ки барои дастпарварони мактаб тариқи ройгон роҳандозӣ карда шудааст.
дар мактаб якчанд мураббиёни соҳибтаҷриба кору фаъолият мекунанд. Ба ин хотир аз мураббӣ вобастагии зиёд дорад. Бояд бо ин роҳ раванди тамрини омӯзиши футболро ташкил намояд, то кӯдакон барои ҳамешагӣ дар футбол ҷалб шаванд ва бозингари хуб гарданд. Омӯзиш додан на танҳо фаҳмонидан, нишон додан ва маслиҳат додан аст. ин пеш аз ҳама дар раванди тамрин доштани малакае ки тавонад бе сухан ва бе ягон таъкиду маҷбурсозӣ ба тарбияи нозикии ин варзиш сабаб гардад. дар мо кӯдакону наврасони лаёқатманду соҳиб истеъдод зиёданд ки метавон бо боваре гуфт ки ояндаи дурахшон ва номбардори футболи кишвар хоҳанд шуд. ҳадафи аслии мактаби варзишии ноҳияи Деваштиҷ низ ин тарбия ва ташкилу муҳайё кардани шароит барои рушди ҳунари кӯдакон дар ин самт аст. من با کماندم فخر میکنم که ما 5 سال باز مشق میکنیم، 5 سال باز به مسابقه ها میرویم و جای یکم دوم سوم رو اشغال کردیم. اولین مسابقه رفتیم و ولایتی رفتیم و جای سوم رو اشغال کردیم. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. ин футболбозон низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарваранд. аз ин рӯ ҳар яки онҳо аз замони машқварзӣ ҷидду ҷаҳд менамуданд ки ба таълимоти мураббӣ бо диққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ҳамин машқову тамринҳо метавонад заминаеро ато бахшад. дар футболи хурд ҳам хуб идора намудани топ, тобронӣ ва бо ҳарду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. аз ин рӯ на фақат гузарондани корҳои амалӣ, балки назариявӣ низ шарт ва зарур аст. дар ноҳияи ҷабор расул мусобиқа баргузор шуд. дар он ҷо иштирок карда ҷои севумро ишғол кардем ва боз мехоҳем дар оянда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол кунем. дар ҳақиқат таъкурсии футбол кӯдакону наврасон аст. федератсияи футболи Тоҷикистон бо мақсади рушд додани футбол лигаи футболи кӯдакону наврасонро ташкил намуд ки ҳамасола чемпионати Тоҷикистон баргузор мешавад. айни ҳол дастаи футболи мактаби варзишии ноҳияи Деваштиҷ ба мусобиқаҳои ноҳиявӣ ва вилоятӣ омодагӣ мегиранд. федератсияи байналмилалии футбол шумораи ивази бозингаронро дар ҷараёни бозӣ зиёд кард. акнун пас аз идома ёфтани мавсим шумораи таъвиз дар даста дар ҷараёни бозӣ аз 3 ба 5 зиёд карда мешавад. то ин дам дастаҳои футбол ҳақ доштанд дар ҷараёни бозӣ то 3 бозингари худро иваз кунанд. аммо бар асоси тартиби нави эълонкардаи федератсияи футболи ҷаҳонӣ дастаҳо акнун метавонанд то 5 бозингари худро дар ҷараёни сабқат иваз намоянд. ин тағйирот тамоми мусобиқаҳои футболро то охири соли тақвимӣ дар бар мегирад. лигаҳои миллӣ ва дигар ташкилкунандагони мусобиқаҳо бояд дар бораи зарурияти чунин иқдом мустақилона қарор қабул кунанд. дар охири моҳи апрел федератсияи футболи ҷаҳонӣ барои аввалин бор зиёд кардани шумораи таъвизро пешниҳод кард то бозингарон барои танаффуси тӯлонӣ бинобар эпидемияи коронавирус имкони барқароршавиро бештар пайдо кунанд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро сармашқкори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, тансиятиву хушрӯзии шумо орзуи ҳамешагии мост.